салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини фурӯши мо бародаро соли 2015 сол, абиомотор 1.5 гибрид, расходиш бародаро 4.5 литрай. Старт стоп, нахаду мошин ҳамаш 100% кор мекунад. нарша бародаро 109,000 сомон мега, ахирон наршай. мошини бародаро вагонай. касоне ки хайдор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда номери соҳибаш ҳастанд, метавонед ки занг занед. мошини бародаро видеошам ҳастай. касоне ки телеграм дошта бошед, силкаи телеграм канала дар комментария гузоштагием. марҳамат, дар омада видеои мошин дар телеграм гузоштагием, метавонед ки тамошо кунед. мошини дигари мо бародаро Opel Frontier ҳастай. соли 2014, випускои нав. сӯзишвориш гази бензин, гази ерочок, кузов внедорожный, объем 3.2, коробка автомат, ҳолатиш бениҳоят хуб. мошин бародаро 1 сола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагиай. коробкаш автомата бародаро 3 положение передокш кор мекунад. нав хадои кардагиай. 4 та баллони зимни нав дорад. 4 та баллони ледни бародаро падарка ҳастай. мошин бе ягон расходи камлия бародаро, фақат мешини ҳайл мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нарша 67,000 сомон мега. хайдори аниқ боша, бо савдои хуб мешавад. касоне ки хайдор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед. Lada Grant ҳастед бародаро, соли 2018, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро состояниш хуб, мотор, коробка ҳамаш 100%. қарор дорад бародаро дар Тоҷикистон. мошини Россияй. бе растамошка, нарша 50,000 сомон мега. хайдори аниқ боша, бо савдош мекунад. касоне ки хайдор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва бародари азиз, хоҳиш мекунем ки бародароне ки моро бисёр тамошо мекунанд, подписатсия кардаги настанд, ҳатман подписатсия кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. элои навбатӣ трактор МТЗ-80 ҳастед бародаро, соли 2022 сол, ҳуҷҷат дорад, баллонош ҳамаш 100% нав бародаро. трактор нахаду ҳолати коридаи фақат мегирӣ, кор мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик, нарша 270 мега. хайдори аниқ боша, бо муомила дорад. бародарони хайдор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯи экранда занг занед. ВАЗ Нива ҳастай. солиш 2002, сӯзишвориш бензин, кузов внедорожный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе,
нарши 37 мега харидори ане боша бо савдо мешавад. касоне харидор бошед марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ВАЗ 21 091 астай соли 2001 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объем як ҳафти полисейская мега коробкаш механик ҳолати хуб мошин бародор состояниш бениҳоят хубай мотор коробка ходҳои 100%. кашиши мошин мега бениҳоят хубай бародоро мошин ягон камбурӣ надорад барои хичоват тайёр кардагии бародоро состояниш беҳад зурай срочно сум дар кори фурӯхта мешавад қарор дорад дар шаҳри бухтар наша 11500 мега касоне харидор бошад бо мега камтар муомила дорад. марҳамат барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. бародаро Nexia арзон пурсида буданд. марҳамат соли 2001 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объем 1.6 коробкаш механик ҳолатиш хуб мошин бародаро нав кратка кардагия мотор коробка ходҳои созай пешга мега дорад 100% кор мекунад салоншам тозаи қарор дорад дар шаҳри душанбе бародаро наша 12500 мега бо савдо мешавад ҳуҷҷатҳои солонаш бодшидагианд. касоне харидор бошед марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед мошин транзит кардагӣ тайёр аст. бародаро Leganzi пурсида буданд. марҳамат солиш 97 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объем 1.8 модул коробкаш механик ҳолатиш хуб мошин дар ходҳои бародар ҳамаш кор мекунад қарор дорад дар шаҳри душанбе яхша 11500 мега марҳамат бародаро ахирон наша дига савдо намешида 11500 сомон касоне харидор бошад рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Leganzi навбатӣ солиш 97 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объем 1.8 коробкаш механик ҳолати мошин дар ходҳои бародаро қарор дорад дар ноҳияи восе нарша 11000 сомон мега марҳамат касоне харидор бошед барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. мошини навбатии бародаро Hyundai Sonata ҳастай соли бароришаш 2015-16 сол сӯзишвориш бародаро газ состояниш бениҳоят хуб мошин ҳамаш тозаҳай қарор дорад дар Корея нархш бародаро дар Корея $2650 астай бародаро ҳам ба Тоҷикистон ҳам ба Россияро равон мекунанд. марҳамат касоне ки мошин дар кор бошад метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда WhatsApp ҳастай муроҷиат кунед. ин буд бародаро якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо моҳои мошин хона замин квартира чизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед дар имо ёки WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем.
ва касоне ки Канада меҳмон ҳастед хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нави мо бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо аст. Хайр то наворҳои оянда.